Хайна бародар то ёфти барои мухлисо чӣ гуфтанӣ дорӣ? Акам гуфтаем ки бародарам пули дуздӣ дошта. Пули дуздиша мегум айра бизан хайр как ма гуфтам хайр кинем пули дуздиро чо мекинӣ? Ин самаи хайр кардам. Хайр кана қабул кара хайр. Биё мали мали тест кун. Янга ден якам биёи барои янка ҳуй мекиниву то менам си мегаре. Ин амҷад ё мемонам. Чира мемониву равған авҷо мегири мемонӣ. Ина меги айном як марди хайрхоҳ. Имрот меги фаҳмидӣ? Бай мега ҳазор раҳмат. Тамом. ава бихапӣ. 1 2 3 рафтем. Бора сар 1 2 3 рафтем. Бародар маш мудият. Не, давай рафтем. Як дус. Чақадр хусанд мешам духтур. миём айноми ҳабибҷону ҳакимҷон ҳамаша дар деҳа хайр мекунем. Чӣ гуфтӣ? Не, ин корро накун. айном як хайрхоб дай бачакои хайрхо як хобчор бехатар обрӯи Муҳаммад ҷое меравед дар амони худо бошед. Худои таоло нигоҳбонтон бошад. Дар зиндагӣ ягон ғаму ғусса фақат хонаотон тӯю тамошову ба вақти худ зиндагӣ кунед. Аллоҳу акбар. Салом алейкум мухлисони Дон Жуан ва подписчикои канали YouTube. Чӣ хеле ки мо гуфта будем, қисми яки киноро ба шумо пешниҳод кардем. Насиб кардаги бошед, комментариҳои шуморо хондем. Барои дастгириятон ҳазор раҳмат. Инам бо насиб кардаги бошад, дием қисми киноро ба шумо пешниҳод мекунем. Сиёмка рафтесте. Инам бо Дусмуроҷон ба шумо гапҳои гуфтанӣ дорад. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. дӯстони азиз, айни ҳол мо дар рафти кинофилми Муллобача ҳастем. албатта рӯзҳои наздик пешкаши шумо мегардад. мо чӣ гуфтанем, шумо тамошо кунеду ҳаловат бибаред. танҳо барои шумо сарбаланд бошед.